ассалому алайкум. дар моҳи рамазони гузашта як рӯз худризоӣ кард ва боз такроран рӯзи дигар. 60 рӯз кафорат диҳад ё 2 рӯз рӯза гирад? илтимос ҷавоб диҳед. 2 рӯз рӯза мегирад. ин қазоӣ дар назди ҷумҳури уламо, дар назди тамоми уламо, яъне ин одам рӯза шикастагӣ ҳаст. бо иҷмои уламо рӯза шикаст. барои он ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ки аллоҳ таоло дар ҳадиси худ ки ядаъу таъамаҳу ва шаҳватаҳу мин аҷли, рӯза барои ман аст ва ман худам бандаамро мукофот медиҳам. таомашро ва шаҳваташро ба хотири ман тарк кард. гуфтам истимно ин шаҳват аст, ин баровардани шаҳват аст. ба хотири аллоҳ ин одам шаҳватиша нигоҳ надошт. бинобарин рӯза шикаст ин одам. ин одам вазифадор аст ки 2 рӯз рӯзаи нав дошта диҳад баъди рамазон. рамазони навбатӣ наомада. аммо масъалаи каффора ихтилофӣ ҳаст. ҷумҳури уламо ба чунин шахс каффора воҷиб нест мегӯянд ва баъзе уламои ҳанафӣ барояш яъне ба ҳар рӯза 60 рӯзӣ яъне 2 моҳӣ 4 моҳ рӯза дорад мегӯянд. والله تعالى أعلم.